дастаи ҳулбуки ноҳияи восе бозии аввалини худро дар доираи лигаи якуми тоҷикистон оид ба футбол дар майдони хонагии худ варзишгоҳи марказии ноҳияи восе бо дастаи равшани шаҳри клуб баргузор намуд. Пеш аз оғози бозӣ маросими ифтитоҳи мавсими нави футбол роҳандозӣ гардид ва бо иштироки сарбони дастаҳо парчами давлатӣ баланд бардошта шуда суруди миллии Тоҷикистон садо дода шуд. Баъди оғози бозӣ дастаи равшани шаҳри клуб дар аввалин фурсати ба дастомада саҳитараш дар дақиқаи панҷуми бозӣ бо кӯшиши нимҳимоятгари бо таҷриба Сафаралӣ Каримов аз зарбаи ҷаримавӣ бо як маҳорати баланд тӯбро вориди дарвозаи соҳибони майдон намуд. ҳар ду даста дар идомаи бозӣ чандин ҳолатҳои хуби голзаниро созмон доданд, вале то дақиқаи 40-уми бозӣ ҳисоб тағйир наёфт. Дар яке аз ҳуҷумҳои созмондодаи дастаи ҳулбук ҳимоятгари дастаи равшан ба хатогӣ роҳ дод ки довари марказӣ Насрулло Кабиров ба дарвозаи меҳмонон зарбаи ҷаримавии 11-метра таъин намуд. Имконияти ба дастомадаро ҳамлавари дастаи ҳулбук Авазхон Қамчинов самаранок истифода намуда дар дақиқаи 41-ум ҳисоби бозиро баробар 1-1 намуд. Бо гузашти 3 дақиқа саҳитараш дар дақиқаи 44-уми бозӣ дастаи равшан тавонист ки боз ҳам дар ҳисоби бозӣ ба пеш барояд. Ҳамлавари ҷавону бо таҷрибаи равшан Амирҷони Фаррухзод баъди партофти Далер Чолов аз масофаи наздик ба задани голи дуюми даста шарафёб гардид. Қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 2-1 бар нафъи дастаи равшан ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. Дар қисмати дуюми бозӣ бошад дастаи ҳулбуки ноҳияи восе чандин ҳолатҳои хуби голзаниро созмон доданд, вале дар хатти ҳимоя футболбозони дастаи равшан хуб бозигузорӣ намуда имкон надоданд ки соҳибони майдон ба задани гол даст ёбанд. Ҳамин тариқ дастаи ҳулбук дар мавсими имсолаи лигаи якуми мамлакат ба аввалин бохт рӯбарӯ шуд. Дастаи равшани шаҳри Кӯлоб бошад дуюмин ғолибиятро ба даст оварда бо 6 имтиёз дар зинаи дуюми ҷадвали мусобиқот қарор гирифт.